сайвали абдуллоев сокини шаҳри душанбе ҳамроҳ бо фарзанди 14-солааш ба фурӯшгоҳи сару либос ва лавозимоти мактабӣ омадааст. аммо арзиши баланди молҳо ӯро маҷбур кардааст барои пайдо кардани лавозими мактабии мувофиқ ба ҷайбаш ба чанд дукон сар бизанад. соли гузашта дарам синфи 6 то 800 сомониро харид кардем. имсол чӣ? имсол акнав харид карда истодем. нисбат ба пешина имсол камтар болотар рафтааст. дар шаҳри душанбе чандин нуқтаи фурӯши лавозими мактабӣ фаъол аст. калонтарин нуқтаҳои фурӯши сари либоси мактабӣ дар бозорҳост ки нархҳо дар он ҷо ҳам фарқ мекунанд. ба гуфти волидон ва худи хонандагон маҷмӯи сару либос ва ҷиҳози хониш аз 1000 сомонӣ шурӯъ мешавад. аз бозори Корвон имрӯз мо харид кардем. костюм бурӯ 860 сомон, куртаҳои сафед ки сето харидам 300 сомон, боз попши яъне туфли 250 сомон ва дигар ашёи рӯзғоре ки ман барои худам хаridам, ки ҳамааш дар алоҳидаи 1500 сомон ташкил медиҳад. китобу дафтар ва ашёи рӯзғор тақрибан 500 сомонӣ арзиш доранд. як бахши аслии харҷи мактабро маводу ҷиҳози хониш дар бар мегирад. тибқи мушоҳидаҳо арзиши бархе аз онҳо боло рафтааст, аммо тоҷирон мегӯянд нархҳо тақрибан бетағйиранд ва баъзеи онҳо арзонтар ҳам шудаанд. ризо ғозизода 7 сол аст ки дар ярмаркаҳои мактабӣ лавозими хониш мефурӯшад. ҳай дафтаро ани пори на 60 дирҳам буд, имсол бо арзонтар шудагия. ҳозир ами 43-44 дирҳам шудагия. ҳо нисбат ба солҳои дигар дар 2-3 сол шуда ки ами ярмарка шудеса, имсол бо нисбат ба солҳои дигар бо хеле одамаш зиёдтар шудагия. дар тоҷикистон пӯшидани либоси расмии мактабӣ барои хонандагон ҳатмист. то чанд сол пеш хонандагонро маҷбур мекарданд ки ин либосро аз корхонаҳои махсус бихаранд. баъди шикоятҳои пайдарпайи волидон аз сифати пасти сару либоси ин корхонаҳо, ҳоло хариди либос озод аст. албатта ҳамоно баъзе шикоятҳо низ шунида мешаванд. дар тоҷикистон наздики 4000 мактаб мавҷуд аст ки дар онҳо тақрибан 2,3 миллион хонанда таҳсил мекунанд. имсол 250 000 бори аввал ба синфи 1 мераванд.